одамони доно ин санҷишро дар 30 сония ҳал кардан метавонанд. Саволи якум. дар ҷои аломати савол кадоме аз ин шаклҳои зард меояд? саволи дуввум. ин шаклҳоро ба 4 қисмҳои баробар тақсим кунед. саволи сеюм. зари ки нодурустро ёбед. саволи чорум. аз байни рақамҳои 4 ҳарфи аро ёбед. саволи панҷум. аз байни минималҳое ки дар расм тасвир шудааст спонҷбобро ёбед. ҷавобҳо.